мо бояд одамода аҷоиб кардан нишон диҳем. Дар ҳамин гармӣ мефорад боши дар ягон ҷои салқинӣ. Бачаҳо ки бозӣ майлаву 3 дақиқаи дига мондагия ба рӯзакушоя ҷоми олчиҳои ватанро нигоҳ кунед. Насиб карда боша мепаза ва худо хоҳад бо ободӣ озодия як каса ғам наметия пранкам намекунан гуфти. Баъди моҳи шарифи Рамазон дастаи сарайустади маорифи шаҳр Болгария раҳакем. Болгария бачаҳо дар комментария бо нависен ки ҷора мехоҳем бинен. Ассалому алайкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Ҳама каса хубен? Ҳаво бениҳоят гармай дар назди текстилм ва нами бассейне ки дидестен бениҳоят салқинай. Ай тарафи хона буромадам, хостам ҳамиҷа биём як салқиниро бичашем гуфти гапо, як видеочаи аҷоиб сёмка кунем ва тарафҳои Фрунзе бирем. Соати 6 бозӣ дорем стадиони Фрунзеда, ҷоми раиси шаҳрай. Мо дастаи сарайёсати маорифи шаҳр бозӣ мекунем ва хостем шумода нишон диҳем ки дар моҳи шарифи Рамазон футболам бозӣ кардан мумкин мешавад. Рости гап ӯ сол бозӣ карда будем, бениҳоят вазбин буд, лек организм уже одат кардагия. Барои ҳамин хоҳиш мекунам то охирша тамошо кунем. Мо шумода нишон медиҳем кадрои беҳтарини зебогии шаҳрмона ба чени имкон. Бассейна тамошо кунем. Айни ҳол бачаҳо дар назди мости Душанбинкаям ва як хабари хуш дорум бародарон. Загранпаспортма гирифтам, насиб карда боша ай сипас иншааллоҳ давлатҳои хориҷа сар мекунем. Ай Узбекистон, Самарқанд, Бухоро. Буда комментария нависе киҷора мехоҳен бинен, ба чени имкон. Рости гап сёмка мекунем, мепартем. Лек пешай пода чанга намебардорем. Насиб карда боша худо хоҳад моҳи июл баъди моҳи шарифи Рамазон дастаи сарайустади маорифи шаҳр Болгария раҳакем. Болгария бачаҳо насиб карда боша ана Болгарияда пранкои мощни мешава, пранкои чиста американски, барое ки давлати хориҷай ба фикрам ки уҷода мора ягон кас кордорам намешава ва ҳаракат мекунем. Бухоро, Самарқанд, Тошкент ҳамин тарафҳо равем ва бода комментария нависе бачаҳо киҷора мехоҳен шумо бинен. Лекин ай манзарая тамошо кунен. Манзараи худ муҳаббат нестай ку. Насиб карда боша вақти ёвем варзоб мерем, барое ки туризм, овбозӣ, лагеро тамоми ҳамин навигариҳо сар шудестай. Барои ҳамин мехоҳам равам конкретно нишонтон диҳам. хай бачаҳо дар комментария бо нависен киҷора мехоҳем бинен. даруни стадиони Фрунзе даем. Хостем шумода нишон диҳем. Дидем дубли Истиқлол. Тренировка дошт дим полядам. Ба фикрам сборни дастаи ҷавонои ҷумҳурии Тоҷикистонам. Сборни 20 сола будам, толи сборни 18 солам.
демполяда машқ доштан. Анакози айни ҳол хидмон соати 6 бозӣ дорем. Вақте дарини поля медрӯи уже фикр намекунӣ ки ту рӯзадорӣ. Ҳамхе настроиться мекунӣ ки худованд қувватат метиҳад. Рӯзадоритам ба фикрам ки фаромӯш мекунию медавӣ барои результат. На мардаку ҷамъ шиди анҷа разминка кардесиян ози мо ҳам периодиватсия мекунем майда ҳай сар мекунем. дар ҳами гармӣ мефорад боши дар ягон ҷои салқинӣ. Тамошо кунен ака намҷа 3-4 мардаку моҳӣ қапидестиян ва дар ҳамун салқинӣ ба ҳазур дам гирифтестиян. Олча афсӯс рӯза дорем, неки олчаи ватана нигоҳ кунед. Насиб карда боша мепаза ва худо хоҳад бо ай мевоҳо нишонтон метиҳем. дальши тамошо кунем. Нами лави об омадам, гарени салқини бад шидам, просто ощущение бовар кунед, дар моҳи шарифи Рамазон миллионаи бачаҳо барои он ки тамошо кунем. Против офтоб камтар торикем ба фикрам, дек ма дар болои наи битон истодагиам. Зури бадая мефорен, ҳамиҷа бошена бачаҳо мефоратон, ҳамиҷа ҳамраҳи ма хафора нигоҳ ки мегӯ ягон Африка, Амазонка дайма, чистай хали савзай, дарахтои ҷунглия даем, иҷа чиста море. Насиб карда боша, иншоллоҳ, пешай пода чанга намебардорем, лек загранпаспорт ма гирифтам, худо хоҳад, аввалои июл пага насиб карда боша, шенгенский виза документомора меспорем, иншоллоҳ визамо биромад, худо хоҳад, дигар ай давлати хориҷа насиб карда боша, яфтайна ба фикр мерем, видеои девонаш мекунем, шахсан пранк барои пешравии канал, пранк UGP ҷавлон дар Болгария. Лайк монед бачаҳо, кадоме ки мехоҳад UGP ҷавлон дар Болгария пранк сёмка кунад, Болгария рава визаш тайёр шава, просто лайка биҷиқе, дар комментария фикротона нависед. Биё просто намҷа як такя кунем намҷа да. Ҳа? Инҷа ториктарай братан. Освещение камтар пастар меша. Просто ман намҷа да мехом. На нигоҳ кози свет тарафи моай. Свет тарафи моай. Ва фони қафора бе. Бия бор дига просто ама фони қафора бачаҳо да нишон тиҳам. Так шо бачаҳо марҳамат кунед, ҳамин территория омаданӣ боше, бегонӣ биёе стоит, барои он ки рӯзона биёен, ин хушрӯгӣ ба фикрам ки рӯзона да нест. Бу қадар маълум нест, шабона бегонӣ баъди рӯзакшоӣ мебе ҳам турушан, ҳам зебо, мақсад ҳама ака бисёриҳо баъди ифтор таробеҳ меран. Ака баъди таробеҳ ҳам можна ки омада просто ним соат вақта гузарондан. Вақта мегузаронӣ хуш, просто ҳавои тоза да як ҳам катамаран дам як катайса кунӣ. Просто хирсандия ҳам хеле брат. Шуда инам баъди рӯза рӯза такик шуди ҳамиҷа мехези мебеи як катамаран да мешин тамошо мекунӣ, як мера меона хушрӯгиро бинен, ягон ҷоам шарт нест бирем ягон раҳи дур. ҳам 54 мешинем то ҳамин ҷара мера.
бачаҳо ки бозӣ майлаву 3 дақиқаи дига мондагия ба рӯзакушоия ҷоми ҳена бистрой биё бурем шустрак бозира бачаҳо бовар кунед дар вақти рамазон тамоман намеша бозӣ карда хай ки боҳона нестаи просто мотор намекаша барои ҳамин против нацбанк бозӣ кардем хай ки нацбанк кадиҳу сол 4-4 карда будем ай сабабе ки составмон бақувват буд исол исол рости гап составмон ҳама любител буд барои ҳамин нацбанк 5-0 буридмона леки глав ниёзи ин нестай бачаҳо зарур мода тезтар рафта рӯзара кушоданай барои ҳамин биё ҳаракат ки то намо бистрора я бало кунем бидавем бирем хай ай ҳамин рӯзангина дар вақти рамазон гуфтум футбол бозӣ кардан мешава хостум як футболни кадр навигарӣ партон барои ҳамин дар паноҳи аллоҳ бошен ҷоми ягон чи гуфтанӣ боше хай бачаҳаку рӯзоатонам букушен бо насиб боша ай дар давоми рӯз бо дигар рӯзода ҳамин футболумона сёмка мекунему мақсад ҳамин видеороликор ҳам ҷои асосиша мепартоемтон тамошо мекунен дар вақти ҳамин рамазон худо хоҳад фақат ягон кори савоб кори хайр кунем штоб ягон кас хафа нашава ягон кас ай мо мақсад дилиш наранҷа ва дар паноҳи аллоҳ бошем бачаҳо рости гап иҷада ҳар як намуд санг меёвем ку бовар кунен мада гуфта буданд ки дар ҳамин лавлави душанбинкҳо сангҳои аҷоиб ҳастанд лекин ман ба чашмои худам навдидам дута санги хушрӯяк ёфтам хона мебарамшона хона бурданиям дар пешои гул хона дамо гул дорем бачаҳо гули хонагӣ комнатный растения мегӯям ку гули хонагӣ дорем ва дар гирди атрофи ҳар якташ мегӯм ҳамин сангҳои базеба ҷамъ кунам бовар кунед ҷада агар кови ҳар як намуд сангҳо меёвӣ лекин ҳамин ранги ҳамин ду санги базеб рости гап надидам пеш чашмда набаромад лек ковен агар бачаҳо бовар кунед бисёр сангҳо меша ёфта ва ғайри сангҳо бо дигар чизо ҳам меша ёфта барои ҳамин кадоме кофтанӣ боша биёен ҳамроҳи ма лапоткаву бела мегирем ҳамҷо ягон тиллоа бриллианта ягон чи меёфтаг истемохтем бачаҳо бовар кунед рӯзора кушодем баракаёва меҳмонхонаи варзиш ба фикрама хато накунам агар стадиони фрунзе часпидагӣ будо ҳамҷад ромадем рӯзомона кушодем хостем ба дирини ҳамин комсомольский озера боғи фарҳангӣ шудагиёзиам ба фикрам ай боғ кади хостем прогулка кунем бовар кунем ай задни фона би хиёл мекунӣ ягон питер даи о питер да мостайку задни фона бехай мардак баре бегонида беҳтарин ая ҳабё майдам хе зебогира тамошо карда леки агар представит ка ми бегонида онам катамарана гири бо катамарана не яка ҳози неузи я бача бирем тезтар ягон чи перекусит кунем ужин кунем ифтор кунем баъд намозора бихонем яъне яка сухамятка бачаҳо совет метиҳем тона сухамятка нанӯшам барои ки желудкада нагрузка мешавам хеаст иҷада совет метиҳем тона бачаҳо оилавӣ биёен ёки кадоме оила надошта боша парачка биёен мо просто баъди бозӣ биромадем рӯзомона кушодем баъди бозӣ я ним соат прогулка кардан ҳатмӣ ай барои он ки организм баъд камкам восстановит шава ҷоша гира баъд мери хона ба ҳазур ужин мекунӣ леки бо як бор дига ман мехом ҳамо фони қафора бинам оҳ бача диёр душанбе қафо дамон ай 100% ай брат чӣ хеле ай нами атмосфера ощущения чӣ хеле ай худи да мақсад 10 сол пеш
5 сол пеш меомадӣ ҳам хе ба фикрам набуд. Не хай ҳамун ози мо худ мо ҳамин ҳис кардесем ки на самом деле вақте мо студент будем мақсад хеле зебо набуд, то ин дараҷа зебо набуд. боз ҳам нигоҳ мекунӣ ки чӣ боғ, чӣ раҳо, чӣ мисоли гап ҷойне фарҳангӣ ҳама ҷо мақсад ба дараҷаи олия шарт нест ки ягон давлати дига бурем наминҷа бегони мақсад оиларо овардан ё ки мақсад рафиқа шиноса фарқ надора. баъди рӯзакушоӣ метавонӣ биёӣ наминҷа мақсад истироҳат кунӣ, саёҳат кунӣ, бушни камтар чахчах кунӣ, мақсад оли камтар хунуктарака вақти мақсад бо бозию гиҷо рафтан нест. ин ки ҳаминҷа омадан дам гирифтан сихат фоиза. Як мо ҳам чисто случайно ҳам хест, чисто случайно буромадем ай бозӣ хостем ҳами боғ кати. Биёем мо барои ки равшанӣ раби ободӣ озодӣ як каса ғам наметия пранкам намекунан гуфти шаватию багарира дида омадам ҷада пранк накуна баъди ҳами агар ҳан иштагай. ба ҳами ба фикрам бачаҳо видеоро мо ирӯз ҷамъбаст карданем, дуру дарозаш кардан нестем ранги кинои Мирзо. Барои ҳами мехоҳем коротка ясна чоткаш бикунем. Барои ҳами дар паноҳи Аллоҳ бошед. ин чиста влог ай бачаҳо, илтимос хоҳиш мекунам дар комментария нависан дар кор нест ин чӣ маъно дошт, ин маъно дора надора. гуфтесамтон ин сериал нест, просто влог. имрӯза вақт мона мо мисол май хона сар кардам, бозӣ доштем, омадем бозимона гузарондем, баъди бозӣ буромадем мақсад дар моҳи шарифи Рамазон можна футбол бозӣ кардан, мумкинай футбол бозӣ кардан, баъди футбол мумкинай сайр гашт кардан, ҳамаш баъди таробе. ман ҳами худам мақсад рӯзона ҳамиҷа меомадам, ҳами фасонира намедидам, ҳами хушрӯгира намедидам. ман худмам 1-2 сол шуд мегзарам, мерам пас ҳар рӯз қариб як рӯз пас ба ҳамиҷа мегзарам, ҳами вақта наомада будам. як футбол буромадем, гуфти биё ҳамиҷа қати як будроем. ман дидам ҳамиҷа на самом деле ҳамиз шавона ба дараҷааш хушрӯбда. хеле одамое ки дидай мақсад нас одамое ки мақсад наомадагиян ё ки 2-3 сол пеш омада буданд, маслиҳат метавонам ки биёен маъқултон мешава. ба дараҷаи олӣ кардагиян ҳама ҷора. аҷоиб буд. Просто мо бояд одамода мо бояд одамода аҷоиб кардан нишон тием. Аҷоиб кардан нишон тием агар ва ё мисол мебинан меган о манзараи зебо. барои ҳами нем светам бинем, мо ҳам барои худмон як точкаи нағз ёфтем ки освещения мисол хира нест, чотка инам свет тарафи мо фонай гуфти гапо мо да рӯшанӣ кардесай качествои видеомона ба фикрам ки бад нестай. барои ҳами ба ҳами ма гуфтанимтон ки бародаро дар паноҳи Аллоҳ бошен, сарбаланд бошен. дар комментария фикротона нависен дар моҳи шарифи Рамазон чӣ видео бо шумо интизорен, фақат ба забони тоҷикӣ, забони русӣ, забони тоҷикӣ. ҳамин чизоро бародаро илтимос нодуруст фаҳмидан дар кор нест. мо барои пешравӣ мекунем, барои як коре карданем ки аудиториямон васеъ шава, на танҳо тоҷико мехоҳем ки мисол ай дигар давлат ҳам тамошо кунанд, мақсад бинанд ки зебогии ватан чӣ хеле фаҳмидесте бачаҳо. барои ҳами илтимос хоҳиш мекунам дар комментария гапҳои нодуруст нанависем. барои ҳами дар паноҳи Аллоҳ бошен то выпускҳои оянда агар ҷоми ягон чӣ гуфтанӣ боше. дар ин моҳи шарифи Рамазон ма мақсад ба ҳар яки шумо таманно дорам ки худованд сеҳату саломат бошен, рӯзаро то охирша гирен. мақсад худованд қувватон тия, дастархони пур аз неъмат бошад дастархонтон, худованд қувватон бута. панотон ба худо. Сарбаланд бошед.